ассалому алайкум ба ҳама, хушомадетон ба канали Тоҷикои Сибир. Номи ман Замира ва имрӯза видео ба ман эълон мекунам старти конкурси як ҳафтаи на. Дар ин конкурс шумо метавонед ки соҳиби яке аз ҳамин либосҳо шавед. Дар конкурс 2 нафар ғолиб мешавад. ғолиба ай комментарияҳо интихоб мекунем. 2 нафар соҳиби яктоги либоси дилхоҳ размер, кадом размере ки дар кор, ман ҳамон размера равон мекунам, одами бурд кардагӣ ба иншоаллоҳ. шартҳои озмун бояд ки шумо агар хоҳиши иштирок кардан дошта бошед дар ин конкурс, бояд ки дар ҳамин канали ман Тоҷикои Сибир обуна шудагӣ бошед ва тӯли як ҳафта дар канали ман фаъол бошед. фаъол гуфта комментария нависед, лайк обязательно монед, дар эфирҳо иштирок кунед. ҳар рӯз соати 2 бо вақти Тоҷикистон ман эфир мекунам. эфир хай суҳбати шартҳои озмуна мехом муфассалтар фаҳмонам. шарти якум бояд шумо албатта обуна шудагӣ бошед. ҳамагӣ як канал, ҳамин канали Тоҷикои Сибир, ҳамин канал бояд обуна шудагӣ бошед, ҳатмӣ. шарти дуюм бояд ҳар рӯз шумо ба канали мо, яъне ки ҳамин канали Тоҷикои Сибир меҳмон шавед ва ба видеоҳои ҳаррӯзаи мо лайк ва комментария монед. комментария яктоги кифоя. ва як маълумоти дигар мехоҳам баротон гӯям ки агар ки шумо аввали видео ба ҳамин видеои монену сразу ягон комментария нависта барои иштирок кардан дар конкурс буроен равен, видео уже маҳкам кунен, ин комментарии шумо ба спам дохил меша, яъне ки аз мобайни комментариҳо удалит меша, гӯемам меша. ин бо ихтиёри ман не, бо иштироки ман не. ин аз ҳамин сабаб илтимос ки видеоҳоето охира тамошо карда баъд комментария нависед. тӯли ҳамин як ҳафта кадом видеое ки комментария аз ҳама бисёра соҳиб меша, аз ҳамон видео иншоаллоҳ ки ғолиба муайян мекунем дар прямои эфири охирон, яъне ки 16 август. духтаро як илтимоси дигар, ин шарти озмун не, ҳамихе илтимос ай тарафи ман, агар илоҷ дошта бошетон дар имо мана масалан ҳамин видеои мана поделиться кунетон, история монетон, ё ягон инстаграм дошта бошетон, ягон группаҳои дига ба аъзо бошетон, беҳад ман миннатдор мешудам агар поделиться кунетон. фикр мекунам ки ҳама маълумоти асосия дар бораи конкурс додум. бо ягон саволо боша, ягон нофаҳмиҳо боша, дар комментария нависетон, албатта ки ҷавоб мегӯм. анакун мехоҳам дар бораи ин либосҳо фаҳмонам. либосҳо ҳамеш фурӯшӣ. аввали видео бо ман новинкаҳоя мондум, размероша навистум, чун ҳар вақта нархош кати навистум. либосое ки нарх надоранд, видеоҳои гузаштая бинетон дар канали ман, ҳатман ҳама размерош нархош навистагӣ, ё ки метавонем бо скрин карда ба WhatsApp ё ба имо ман баравон кунен. ман мегӯям ки кадомаш чанд сум меиста, кадом размер ҳаст, чӣ нест, куҷо доставка чанд рӯз мераса, нархош кати ҳамеша подробно нами рақамое ки дар тарафи рост поён ба нависта шудагӣ метавонетон нависетон. ҳозиреш ба хайр то соати 2 бо вақти Тоҷикистон дар эфир вохӯрдана. ҳамотон ба рӯзи хуш, сиҳат саломатӣ. барори кор каси кор мекунад